ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ба шумо оиди муҳимтарин самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилии кишвар, хусусан ошкорёбии ҷиноят давоми рӯзҳои охир маълумот медиҳад. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. ноболиғон аз беназоратии волидайн истифода карда даст ба ҷинояти дуздӣ заданд. мақсад мон ин буд ки магазинҳои хӯрока дизӣ медироем, мегирем борушам вара мефурӯшем, пул мекунем, мерем дачаҳо дамегирем, дачаҳои ромӣ. авбошӣ дар маркази дилхушӣ соҳибмулкон мизоҷонро лату кӯб карданд. дуздони чорво пас аз забт кардан гӯштро дар қассобхонаҳо ба фурӯш бароварданд. мо баъди куштани калои гова калаву почику пӯстро дар ин чукурӣ мепартохтему гур мекардем. чӣ гоҳи мекуштем меовардем ҳаминҷо месупоридем ҳамаша. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.